бинои муассисаи таълимие ки дар деҳаи роҳи нави ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳринав воқеъ буд, таъмираш аз давраҳои иттиҳоди шӯравӣ боқӣ монда, ба талабот ҷавобгӯй набуд. Аз ин рӯ соҳибкорон сам гузоштанд ки аз рӯи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳринав бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як муассисаи таълимии барҳаво ва замонавӣ сохта ба истифода диҳанд. оғози сохтмони муассиса аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкор ва коргарони маҳаллӣ соли ҷорӣ оғоз гардида, бояд дар соли таҳсилии хониши нави 2022 ва 2023 ба истифода дода шавад. муассиса аз ду ошона иборат буда толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, синфхона барои 500 нафар хонанда ва дорои дигар ҳуҷраҳои корӣ мебошад. пештар ин сохтмон мактаб буд, ҳамҷа синфхона буд. синфхона майдатар буд, замонавӣ набуд. мо хостем ки ҳами деҳакати яҷои фарзандои деҳакати ҳами яҷои мақсад карда ҳами мактаби синфхонаи замонавӣ созем. ояндада ҳами насли навраси мо кушод хонад, ҷои ҳама тараф замонавӣ бошад. пеш кам буда ҳамин ки синфҳо майдатар буд, масалан 6/4 буд. хелида ду қатор парта монеда агар 20 нафарам намеғунҷед. ҳозир ин 6/9-60 ин мебошад ки аз 30 нафар зиёд талаба як синфхонада. албатта ин синфхона фарсуда буд. ҳамин хондан ҳатто ки полош зимистонда азоб кашидем, барои ҳамин об мечакид. қобили қайд аст ки қисми дуюми бинои кӯҳнаи муассисаи таълимӣ бинои садамавӣ ба ҳисоб меравад. директори ин муассиса мегӯяд ки ҳоло дар ин бинои кӯҳнаи садамавӣ наздики 500 нафар хонандагон бо мушкилоти зиёд ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва барои 200 нафар хонанда ҷои нишасту мизи курсӣ намерасад. ба дастгоҳи мақомоти ноҳияти мо маслиҳат карда ҳамина сар кардем. ба ин ҷода мақсади мо ки ина сар кардан ояндада масалан ин чӣ хел сар кардем. бачаҳое ки ҳамин хатм кардаги ҳамин муассиса вақте ки Россия меравад, худшон фикр мекунанд ки дар ҳақиқат мо ҳамин мактабда хондем, лекин ки ояндада фарзандҳои ва ё як синфхонаи калон васили хонад. маслиҳат кардем ҳамин оз аз тарафи бачаҳое ки Россия рафтагӣ сокинони бо деҳа бо соҳибкорро ҷамъ шуда маслиҳат карда ҳамин кори мактаби сохтана сар кардем. мо коллективи муассисаи таҳсилоти минавии рақами 19 омӯзгорон ва хонандагон бисёр миннатдор ҳастем ки аз мақомоти ноҳия ва ҳамин соҳибкорон бо деҳаи роҳи нав мо ояндада масалан баъди 1 сол 2 сол ин агар ки бо истифода барем ин мактаба, албатта мо ҳама хурсанд мешудем, ҳамин 35-солагия пешвоз мегирифтем. бояд гуфт ки самти фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил ва баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомотҳои маҳаллӣ ва соҳибкорони бонангу номуси мамлакат пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад.